дигар савол. бобои ҳоҷи мирзо гӯед ки ман соли гузашта рӯзадор будам, вале падарам аз ман хафа шуд ба хотире ки ман имкони рафтан ба саҳроро надоштам то молҳоро биёрам. оё назди аллоҳ гунаҳгорам ё на, барои он ки ман рӯзадор будаму беҳол будам? бародари азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан дар нисбати бисёри ин суолҳо аз мо мешавад. шумо дар ҳолати рӯза доштан вақте падара итоат намекунед, модара итоат намекунед, яқинан дигар ин рӯза худаш иборат аз тарбия аст. вақте дар дохили рӯза мақсад ман рӯзадорам гуфта дигар пеши падар баланд нашай, ман рӯзадорам гуфта дар ягон кори тира агар мақсад пай корот бигиранд дигар дунболи кор нарай ки ман рӯзадорам гуфта. ин медонӣ ки итоати аз падару модар накардан ин гуноҳаш, бародари азиз, ай ӯ савобе ки рӯза мегирӣ ин вазнинтарай. барои ин хотир шумо дар баробари рӯза доштантон ҳар чизеро ки аз ҷониби падарҳо ва модарҳо мешаванд, фақат як агар моро дар як далолати роҳи нодуруст кунанд, ин ҳолатда ман аз мисол падар ё модар итоат намекунам, вале ҳамун итоат накардан ман бисёр бояд бо суханҳои нек нарм қатъи фаҳмонам. на ин ки мисол дуруштонаву ту ина ҳақ надорӣ, ин хилқати ман муомила накӯ, ин хилқати ман гап наза. бародари азиз, дар ин шумо гунаҳгор мешед. барое ки ҳатто дар сураи луқмонам худои меҳрубон мега ҳатто падарат агар дин надошта бошад, яъне бигзор бигем ки як одами бедин бошад, як одами бутпараст бошад, ҳатто мега шумо ҳатто ҳаққи эҳтироми ӯ аз болои сари шумо дур намешавад. шумо бояд ӯро ҳатман эҳтиром дошта бошед. хоб бобои ҳоҷи мирзо гӯед ки ман метавонам ки ба хотири эҳтироми назди падару модар саҷда кунам. бародарои азиз ва гиромӣ, яъне эҳтироми падару модар иборат аз ин нест ки ту дар пеши пош афти ӯ саҷдаш кунӣ. лекин агар шумо пои вая буса кунед, дастоша агар буса кунед, пешониша агар буса кунед, иншоаллоҳ дар ин гунаҳкор намешед. вале мақсад чи аст? дар пеши хо падар хо модар хо касе набошад, инсон афтидаву чхеле ки дар пеши худо саҷда мекунад, инда иҷозат нест. мо ҳадисе дорем, бародарои азиз, ки ана ҷаноби ибни моҷа меорад, мега расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам: лав кунту омиран аҳадан ан ясҷуда лиғайриллоҳ лаамарту лмаръата ан тасҷуда лизавҷиҳо. пайғамбар мега агар саҷда кардан барои нафаре иҷозат мешуд, ман занҳоро амр мекардам то пеши пои шавҳарҳошон саҷда кунанд. имом аҳмад ҳамин ҳадиса бо тариқи дигар ҳамин матна овардааст ва гуфтааст: мин изами ҳаққиҳи алайҳо. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳаққи баланде ки мардҳо бар болои занҳо доранд. агар иҷозат мешуд, ман занам мегуфтам пеши мардҳо саҷда кунам. аз ин лиҳоз яъне иҷозат нест, на зан пеши мард, на фарзанд пеши падару модар. яъне ҳаққи таъзим фақат ва фақат назди аллоҳ аст. фақат аллоҳ ҳаққи таъзим дорад. миёнмона хам мекунем, саромона дар хок мемонем, пеши аллоҳ ҳамаш иҷозат, пеши махлуқш, бародарои азиз, иҷозат. ин эҳтироми падару модарам дар хизмат кардан шад. яъне шумо дили вая розӣ кунед, дили вая ба даст бигирен, ана ҳамин эҳтироми падару модаре. ина меган эҳтиром кардан. бисёре аз бародарои мо ба қадри падару модаро намерасанд, дар зиндагӣ ба қадршон намерасем, баъд баъди мурданаш баъд дигар мақсад намедонам обҳои чашм ай рӯи риё ҳаст, ё ин ки нон об дағдағаҳое ки мекунем, инҳо дигар, бародари азиз, дар инҳо дигар ту умед накун ки яъне он савоберо ки ман дар ҳаёт мегирифтам ӯро баъди марг гирифта метавонам. ё бисёр мон дигар суратҳоша меорем дар тагои мисол дар танои деволмон мезанем. инҳо маънои эҳтирома надоранд. дар ҳаёт ба қадршон барасем. дар ҳаёт ҳамин дастша бардора бага бача ма аз ту розиём, худо баракатат диҳад, ана ҳамин барои шумо хизматай. хоб бобои ҳоҷи мирзо гӯед ки ман метавонам ки дар намози таровеҳ дар дастам телефон гираму аз рӯи он хатми қуръон кунам. не, ин иҷозат нест ки мо дар даст телефон бигирем ё қуръон бигирему аз рӯи он мақсад хатми қуръон кунем. агар ягон нафаре ки ҳофизи қуръон аст пеш дарояву касе ки вая луқма метиҳад, ана он кас агар телефон дар дасташ дошта бошад ё китоб дар дасташ бошад, барои он кас мешавад ки ҳар гоҳе ки дар куҷое ки фаромӯш кардӣ вай луқма метиҳад. инуш дурусте.
бобои ҳоҷи мирзо гӯяд ки киноҳои ҳазрати Юсуф, ҳазрати Умарро тамошо кардан ҷоиз аст ё не? Киноҳоро, ҳамин киноҳоеро ки агар аҳли суннати валҷамоа мисли ҳазрати Юсуфа ё ҳазрати Умара ё ҳазрати Абубакра, киноҳо бисёрай, лекин нигаҳ кунем ки таҳиягарош кияй. агар таҳиягарони инҳо мисол аҳли ташайюъ бошад, яъне шиъаҳо бошад, баъд дар дохили инҳо бисёр хурофотҳо ширкиёту бисёр ақидаҳои нодурустеро мемонанд ки баъд ҳамун нафарҳо дар назари шумо бародарои азиз ба мувофиқи таҳияи онҳо дохил мешавад. барои ҳамин аҳли суннат аз он чизе ки манбаъҳои худ мо дорем, аз ин ки кино месозанд, инҳоро тамошо кунем. яъне ҳар китоберо ки мо мехонем, мо мебинем соҳибаш кияй. ана ҳамин киноҳорам дидан дар кор. киҳо ҳамиро таҳия карданд? яъне инҳо мақсад аҳли суннатанд ё аҳли ташайюъ? агар аҳли суннат бошад тамошо мекунед. бобои ҳоҷи мирзо, ман духтардор шудам. дар гӯшаш номи Аллоҳ аст. ин чӣ маъне дорад? хеле мӯъҷизаҳои Аллоҳ аст. мешавад ки дар гӯшаш номи Аллоҳ меяд. шояд бисёри ман дидам дар ҳамин интернетҳо то чӣ андоза ки ҳақиқат дорад. баъзе меваҳоро пора мекунанд, дар дарунаш сурати Аллоҳ аст. баъзе осмонро нишон метиҳад, бо абр сураи мисол калимаи Аллоҳ пайдо шудааст. инҳо қудратҳои илоҳӣ мешаванд. бародарои азиз, ин мӯъҷиза ҳастанд ки иншоаллоҳ боз барои ҳамун сидқи мо ё барои гӯем ки ҳамун диндории мо, барои тавфиқи мо, инҳо иншоаллоҳ бо далелҳову ҳуҷҷатҳо ҳастанд. бобои ҳоҷи мирзо, шумо гуфтед ки даҷҷол дар вақти наздик шудани қиёмат меояд. баъзеҳо мегӯянд ки ин дар давраи ҳазрати Мусо ва Исо буд. барои мо маълумоти ман барои ҳамин пештар гуфтам ки дар бораи даҷҷол, дар бораи яъҷуҷ маъҷуҷ, дар бораи он ҳайвоне ки берун мешаваду сухан мегӯяд бо мардум ва дигар аломатҳои қиёматда ман барномаи дигарамда як барномаи махсус мекунам иншоаллоҳ дар бораи ҳамин аломатҳо. ва дуюм саволеро ки дар инҷа гуфтам ҷавобшо мегардонам. мурда мешнавад ё намешнавад? рӯҳ азоб мекашад ё ҷисм? дар гирди инҳо як гӯем ҳамин ду савол хати ман 40 ё 50 дақиқа суҳбат мекунам. шумо аз унҷа метавонед ки баъд маълумототонро бигирем. бародар азиз, бобои ҳоҷи мирзо гӯед ки бевузӯ амри маъруф гӯш кардан дуруст аст? таҳорат ҳам ки надошта бошен, амри маъруфа гӯш кардан ҳичи боки надорад. дароз кашидагӣ ҳам ки бошен, гӯш кунед, ҳичи боки ҳам надорад. ҳатто бе амри маъруф ҳам ё ояти қуръона ҳам шумо агар бетаҳорат ҳам ки бошед, мисол гӯш кардан ё дар ҷойгаи хоб дароз кашидену мисол дар гӯшотон мемонед, хоб ё ин ки телефона мемонед ё телевизора мемонед, ҳичи боки надорад. шумо ба ҳазур гӯш кунед. фақат қуръона дар ҳолати бетаҳоратӣ ба дастон қапиданда иҷозат нест. лекин дар ҳолати бетаҳорат будан қуръона шумо хонда метавонед, яъне аз ёд метавонед хонда. ё ин ки ана гӯш карданшам дар ҳолати бетаҳорат метавонед. амри маъруф ҳам ҳамчунон ва ҳамчунон метавонед дар ҳолате ки дар ҳам ҷойгаи хобтонам дароз кашидагиен, шумо ояти қуръона мисол сураҳое ки медонед аз ёд такрор кунед, ҳичи боки надорад. бобои ҳоҷи мирзо, зани ман чанд сол боз ҳомила намешавад. ба ӯ гуфтанд ки дар ҳолати ҳайз ҳамхоба шаванд ҳомиладор мешавад. оё ин ҷоиз аст ё ноҷоиз аст? худои меҳрубон дар сураи бақара ояти 222 мефармояд ки аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим фаътазилу нисоа фил маҳиз вала тақрабуҳунна ҳатта ятҳурна. аллои меҳрубон гуфт ки шумо дар ҳолате ки занҳо мубталои бемории занона бошанд, шумо бо онҳо наздикӣ накунед то вақте ки онҳо пок нашаванд. яъне ҳайз ё ҳамун бемории занона камтаринаш 3 рӯз, зиёдаш 10 рӯз. дар ҳамин муҳлат, дар ҳамин ҳолате ки вай хун мебинад, шумо ҳамхоба нашавед. тамоми фуқаҳо мегӯянд агар касе ки бо зан дар ҳолати ҳайз ҳамхоба мешавад, агар гӯянд ки нодуруст аст ҳами накун, бигӯяд ҳичи гапе надорад, одам ай дин хориҷ мешавад. бибинем бародарои азиз, ай дин хориҷ мешавад. бо аз сари нав бояд ту калима арза кунӣ, аз сари нав бояд ғусл кунӣ то боз мусалмон шавӣ. ё дар ҳолати нифос, вақте ки занҳо таваллуд мекунанд, нифос ки ҳадди аксараш 40 рӯза, дар ӯ ҳолат ҳам
ана ҳамин хел касе агар гӯяд ҳичи боки надорад эй гап аст, ё ба ояти Қуръон собитанд. барои ҳамин эҳтиёт кунед ки ин одама ба куфр мебарад. ва касе агар ҳамира агар саҳван ё нофаҳмида ё шаҳват мақсад хеле ҳолатша танг карду и одам даст ба ҳамин кор зад, мегӯяд ҷаримааш ҷубронаш чи аст? мегӯяд бояд 1 динор ё нисфи динор бояд садақа кунад. 1 динораш 425 грамм тилло ай. нисфаш ҳисоб кунед ки яъне боз 202 грамм тилло. ира ба нарх мегардонед чанд сум мешавад ва ҳамин қадара бояд ки шумо садақа кунед то ҳамин гуноҳи кардагитон аз гардантон соқит шавад. шхеле ки як одам қасам мехӯрад валлоҳи биллоҳи таллоҳи ё мега аллоҳ бизанам худо бизанам, лекин дурӯғ мегӯяд. ҳамин ҳолатда бин дар оятҳои Қуръон кафорат дорад, ҷуброн дорад. яъне ё 3 рӯз бояд рӯза бигирад ё 10 мискина таом битад. яъне ба суми сомонӣ бигем бояд то 200-250 сомона бояд ҷаримаша битад. агар натад ин ҳамчун гуноҳи кабира нависонда мешавад, пеш худо ҷавобгар аст. барои ҳамин ҳар як гуноҳ ба худаш ҷуброну ҷарима дорад. лекин ҷаримаи ин ҳамин аст. касе тира далолат кардааст ки зан дар ҳолати ҳайз агар наздик шави ҳомиладор мешавад, вай бародари азиз хеле гӯем табиби аблаҳ будааст ки ҳеҷ ягон табиби рӯи дунё ин далолата кардагӣ нестанд. аз ин хотир аз ин масъала ана додари азиз дур бошу. аз худои меҳрубон ҳамеша таманно кун ки дуо кун ки аллоҳи меҳрубон аз ин неъматот моро бархурдор бигардон. иншоаллоҳ фикр мекунам каме дар худам мондагиро эҳсос мекунам ва саволҳое ки дар инҷа боқӣ монданд, худо хоҳад ман аввал саволҳоеро ки барои шумо гуфта будам дар боби нишонаҳои қиёмат ва мурда мешнавад ё намешнавад, ана худо доно аст дар ҳамин байни 2-3 рӯз дигар мо метавонем ки ин саволҳоро ҷавоб бигардонем ва баъдан бо саволҳое ки ҳаст ё саволҳое ки бо шумо мақсад ирсол мекунем, иншоаллоҳ инҳо бачаҳо менависанд, дар дасти ман метаҳанд. худо хоҳад ман барои шумо ҷавобҳоша мегардонам. худованд тантона сеҳат кунад, имонтона комил кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.